ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Хеле ки ба ҳамагон маълум аст, мо ҳамеша хабарҳои аниқу дақиқ ва алал хусус барои мардуми муҳоҷир, яъне ки дур аз ватан будагиҳо. дӯстони азиз, пеш аз видеоро сар кардан ҳатман дар видео якто лайк монед ва дар имотон падилитса кунед. меҳмони канали мо бошед, ҳатман подписатсия ва зангулачаро фаромӯш накунед. Хабарҳоро мо сар мекунем оиди роҳи оҳан, яъне поезд, то нархоша ҳастай ҳамаша мефаҳмонам. як бор дига мегӯям ки лайка фаромӯш накунед. 16 август соати 12:10 қатораи мусофирбари хатсайри Кулоб Волгоград Кулоб, 27 август қатораи мусофирбари хатсайри Душанбе Волгоград Душанбе ва 7 сентябр қатораи хатсайри Хуҷанд Волгоград Хуҷанд ба сафар мебароянд. дар ин бора хабар медиҳад Амид Ховар. дар бораи нархи чипта, яъне ки билет гап мезанем. арзиши чипта дар қатораҳои мусофирбари байналмилалии корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон дар хатсайри Кулоб Волгоград Кулоб дар вагонҳои пласкарти 1580 сомонӣ ва дар вагонҳои купе 2040 сомонӣ муқаррар гардида, нархи чипта дар дигар хатсайрҳо дар мувофиқа бо кишварҳое ки қатора сарҳадҳояшонро убур мекунанд муайян карда мешавад. ҳаракати қатораҳо баъд аз 2 соли маҳдудият дар хатсайрҳои қатораҳои мусофирбари байналмилалӣ ба самти Русия дар робита ба паҳншавии бемории ана ҳамун вабо пас аз гуфтушунидҳои сатҳи олӣ ва роҳбариятҳои роҳи оҳани ҳарду кишвар дар асоси супориши протоколи Маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин барқияи роҳи оҳани Федератсияи Русия ба роҳ монда шуд. дӯстони азиз, яъне ки дар бораи роҳи оҳан аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва боз хабарҳои аниқи дақиқро пешкаши шумо мегардонем. ҳатман ва ҳатман дар канали мо обуна шавед, чунки бисёр обуначиёни мо ҷимейлшона, имейлшона, яъне ки бисёр телефоношона гум кардагиян, подписатсия кардагиян ва худашон нест. ба ҳамин хотир подписатсия кунен, лайк монен, видеоро дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. канали Ҳамнаво ҳамеша дар бари шумо аст, муҳоҷирони азиз, ва мо ҳам ҳамеша хабарҳои аниқро пешкаши шумо мегардонем. то видеои оянда, худованд нигаҳбонатон бошад.